дар муассисаи давлатии маҷмӯи таърихи қалъаи Хужанд 16000 нигора ва ё худ экспонатҳо ва зиёда аз 9000 нигораҳои ёрирасон нигоҳ дошта мешавад. Аз ин шумора зиёда аз 1500 адади он барои меҳмонон ва сокинони вилоят ба маърази тамошо гузошта шудааст. ин маълумотро Шарифа Сайфиева, роҳбалати муассисаи давлатии маҷмӯи таърихи қалъаи Хужанд зимни суҳбат баён дошт. осорхона ки худ ҷои тарихист, ҳангоме ки шахс аз осорхона дидан менамояд, як чанд лаҳза бошад ҳам худро дар ҳамон давраи пеш тасвир мекунад ва ҳангоме ки аз осорхона дидан менамоянд, онҳо бисёр ба ваҷ меоянд ки дар ҳақиқат тоҷик ин халқ дурандеш ҳаст, бисёр ҳамсер фарҳангу маданияти бою фарҳангӣ дорад ки бисёртар аз тарафи роҳбаладон ба онҳо сайри илмӣ гузаронида мешавад. Тарихи қадимтарини он яке аз онҳо Шамшер мебошад ки ба асрҳои дуввум якуми пеш аз милод тааллуқ дорад ва ҷолиби диққаттар асосан ба монанди Шамшер, ҷавшанҳое ки аслӣ ки дар толорҳо ба намоишӣ гузоштаанд, диққати бисёри тамошобинони ҳам хориҷӣ ҳам дохилиро ба худ ҷалб менамояд. раиси вилояти Суғд Раҷабой Аҳмадзода низ дар яке аз суҳбатҳо бо рӯзноманигорон баён дошта буд ки имрӯз дар ҳудуди шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд зиёда аз 1190 ёдгориҳои таърихиву фарҳангӣ мавҷуд мебошад ки он бозгӯи фарҳанги қадимаи халқи тоҷик мебошад. ҳамчунин раиси вилояти Суғд Раҷабой Аҳмадзода таъкид дошт ки ҳар як ёдгории таърихӣ аҳамияти бузург дорад ва миллати тоҷикро дар арсаи байналмилалӣ муаррифӣ мекунад. аз онҳо 13 адад аҳамияти умумибашарӣ, 91 адад аҳамияти ҷумҳуриявӣ ва 1086 адад аҳамияти маҳаллӣ доранд. ин ёдгориҳо муаррифкунандаи фарҳанги оламшумули миллати тоҷик арзёбӣ гардида барои ҷалби сайёҳон аз хориҷи дуру наздик мусоидат менамояд. муассисаи давлатии маҷмӯи таърихи қалъаи Хужанд аввалин маротиба соли 1926 ташкил карда шудааст. дар солҳои қаблӣ он дар толори масҷиди Шайх Маслиҳиддин ҷойгир буд. сипас бо дастгирии президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон соли 2006 дар паҳлӯи боғи фарҳангии фароғати Камол Хужандӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифт. ҳоло он дар се композитсия омода карда шудааст. дар асоси се композитсия омода карда шудааст. якум ин экспозитсияҳои асосӣ дар зери шишаҳо ва бар ҷиҳати релеф нишон дода шуданд ки онҳо аз ҷиҳати даврабандии тарихӣ ба ҳамдигар алоқаманд мебошанд, яъне аз давраи асри санг то давраи истиқлолият онҳо ба давра тақсим карда шудааст. бояд гуфт ки муассисаи давлатии маҷмӯи таърихи қалъаи Хужанд ҳамарӯза барои сокинон ва меҳмонон фаъолият менамояд. дар соли 2022 аз осорхона 43899 нафар сокинону меҳмонон дидан намуданд. аз ин нишондод 1316 нафар меҳмонон аз хориҷидор ва 1750 нафар аз кишварҳои хориҷи наздик дидан намуданд. гузориши Сайд Мухтори Сайданвар, Насримзода Раҳимов барои барномаи иттилоотии Хабар.